Салом, дӯстон, хушомадед ба канали Пухтупазҳои хонагӣ. Мо имрӯз ҳамроҳ камтар суҳбат мекунем. Рости, сеюм бор эфир пайваст кардем, СМС наомад, мана сеюм бораш мана қош шудем. Салом, Дилия, салом, салом, Шабнам Алиев, ассалому алайкум, салом, Азиза, салом, салом, ҳаматон ба салом. Салом алайкум, Мадинахон, Мижгонахон, салом, салом. Барои чӣ ин хел шуд, даромада намешавад? Ростӣ, намедонам, якта вайша хато зер кардем, барои бачаҳо шуда, хай пайваст намекунад. Барои ҳамин СМС наомад. Салом, ассалом. Саломатиҳо хуба, раҳмат, аҳволи шумо пурсем. Салом, опаҷон, ассалому алайкум. Салом, салом. Чӣ ба эфир натонистед ми? Миҷгонахон, не, мо эфир ба қавай не. Чӣ хел гӯям, опытный не. Мо интернета нағз намефаҳмем. Салом, салом ба ҳама, салом. Ассалому алайкум, апаҷони азизу меҳрубон. Шумо созен, саломатиҳо хуба, кӯдакҳо созанд, шукри Худо, аҳволи шумо пурсем. Салом, Шаҳнозахон. Салом. Чӣ хел шуд, ки рости эфир накардем, эфиркуниҳоям фаромӯш кардем ми, хай камкак хато шуд. Салом, Шаҳнозахон, салом, Саида, салом. Ассалому алайкум, апаҷон, салом. Салом, апаҷон, мунтазир будам эфири шумоя. Раҳмати калон, ки хай мои мунтазир мешед. Салом, чӣ ба нависта нашуд? Вай шуд, якта мо вайша хато зер кардем. Дети кунидгар, ки СМС намеомадааст. Хай фақат нишон дода метавонистиду СМС қабул карда наметавонистед. Ҳамина буромада аз ика. Ман худам эфир мекунам, метавонам гуфта, мана натавонистам, ба омада худашон пайваст карда доданд. Апаҷон, созен, хубе, раҳмат. Аҳволи шумо пурсем. Мебахшад, номатонро пурсидам мумкин ми? Ҳа, чӯбане, номам Шаҳноза. Шаҳнозахон, таваллуди бачатон буд ми? Ҳа, Шаҳзодахон, таваллуди писарчи дуюмам қати падарам як рӯзба буданд. День рождения шон гузашту, лекин мо имрӯз қайд кардосем. Эфир мекардагӣ будам, рости, вақт нашуд. Салом, созен, саломатиҳо хуб ми? Ҳама каса, ҳама, шукри Худо, нағз. Манзурахон, салом алейкум ба ҳама. Салом, хубен, апаҷон? Салом, раҳмат. Салому алейкум, ҳама каса, созен, тинҷен, шукри Худо, аҳволи шумо пурсем. Ассалому алейкум, апаҷон, шумо созед, раҳмати калон, аз шумо пурсем. Шаҳзода апа, сози шумо, раҳмат. Кеноя, ассалому алейкум, шумо волшебный, волшебници ман, раҳмати калон. Салом, салом, бешанасхон, ман аз деҳаи Ворух, шумо нағзмӣ, раҳмат, аҳволи шумо пурсем. Чанд кас шуд, ман шуморо ждать доштам. Хубен, саломатиҳо соз, фарзандои ширин хубанд, раҳмат. Шабнамхон, шукри Худо, аҳволи шумо пурсем, раҳмат, аҳволпурсӣ. Апа, кай чакчак мекунед? Чакчак мекунем, ба наздикӣ мекунем. Зодрӯзи падаратону писарчатон муборак бошад, раҳмат. Саидахон, салом, Шаҳнозхон, ман низ ҳамшаҳрии шумо, беҳтарин шумо, раҳмати калон. Салому алейкум, апаҷон. Салом, апаҷон, шумо дурустми, башкунатон дурустми, раҳмат, дуруст, нағз. Салом, Шаҳнозхон, дастон дарда набинад, торти Албина буд, пеш ҳамона пазед, хурсанд мешудем. Майлаш, Рухшонахон, ҳатман тайёр мекунем, назарба мегирем. Марҳамат, саволҳо бошад, нависитон. Чӣ қад шуд, мана суҳбат накардем, мана камтар дар бораи мана маҳсулото, хай, пухтупазо саволҳо бошад, нависитон, мана ҷавоб медиҳам. Як соат суҳбат мекунем. Апаҷон, шумо хеле интизор будам, шумо чӣ қадар зани меҳрубон, чизои аниқ мефаҳмонед, раҳмати калон. Хай, ку барои як чиз тайёр кардан бояд хай кушоду равшан фаҳмон, ки бояд якта одами ҳамин видеои дидагӣ ба худаш ягон чӣ гирад. Ман ҳамин хел ҳаракат мекунам. Салом, раҳмати калон, садсола шавед, пас аз он пир шавед, раҳмат, раҳмат. Шумо аз куҷо? Ман аз шаҳри Исфараи бостонӣ. Рост ми? Худованд ҳардуашонро умри дароз, саломат бепоён насиб гардонад. Раҳмат, Шаҳзодахон, раҳмати калон, ҳазор раҳмат. Салом, раҳмат. Кай Тоҷикистон меред? Насиб, хай, моҳҳои август ният кардосем, насиб бошад, мерем. Фарзандотон омаданд ния? Ҳоли омадагиҳошон ҳоли қак дига камтар дига вақтошон ҳай. Салом, апашка, раҳмат ба шумо, ки ман тарзи голубцы кардана аз шумо ёд гирифтам, раҳмат. Салом, Шаҳнозахон, Худованд нигаҳбон. Бошад, рецепти чормағзак буд-ку, пештар ҳамоно нишон медодед. Ҳа, рости, Магомед, рости гап, худман ҳамина тайёр кардан мехоҳам, лекин рости ҳозир ҳамон формам нест аст. Холоманда буд ва ё камтар хонашон дуртар. Ягон рӯз фурсат шавад, гирифта биём, ҳатман тайёр мекунам. Ниятаманда ҳай. Исфарагиҳо кани, Саидахон? Ассалом, Шаҳнозхон, ҳамин кушодани хамири мантуя нишон диҳед, илтимос, раҳмат. Наргизахон, майлаш, майлаш, мантуи кушоданаш бошад, манту кушоем. Салом, апа, ман дер кардам. Не, нав сар кардем эфира, 6 минут шу, сеюм бор қош кардем эфира. Салом, як торти Наполеон тайёр мекардед? Шаҳлохон, торти Наполеон, торти яхел Наполеони калон тайёр кардам барои оилаи калон. Ҳамин видео шаст каналба, марҳамат, даромада тамошо кунед. Бо насиб, бо чанд намуд тортҳои хай тайёр мекунем. Апаҷон, фарзандотон омадаами? Не, Мунирахон, ҳоли наомадиянд, қак дига вақтошон ҳаст омадан ба. Салом, апаи Шаҳноза, ман аз Конибодом, бисёр чизҳое аз шумо омӯхтам, раҳмати калон барои рецептҳо. Шумобам раҳмат, Миҷгонахон, ки хай мана даромада канали моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед. Хай барои якдигарфаҳмӣ беҳад хурсанд. Шаҳнозхон, Шаҳнозахон, пигоди кунед, илтимос. Пигоди чӣ бошад, мебинем де. Ассалому алайкум, апаҷон, чанд пул ойлик мегиред? Ойлики корами, рӯзи корим ҳар хел, 1200 то 1500-ро мегирам. Чӣ ба саволи ман ба ҷавоб надодед? Ҷавоб додам ку, Мижгонахон, ҳоли ман аболо хондомсиям то хондана бо аллакай саволам ба ҷавоб надодед, навистед ба фикрам. Хуб мешуд, бисёртар видео монед. Мижгонахон, ку хай манам одами коргар, фурсатам камтар, барои ҳамин через день мепартам, як рӯз мепартам, як рӯз намепартам. Хай худуман мехоҳам, ки бисёртар видео кунам, лекин фурсат не, манам одами коргар. Хай хона бишинӣ кар метавонӣ ҳар рӯз навор гирию, лекин ман кор мекунам, барои ҳамин камтар вақтам танг. Ҳама вақт обод бошед, хоҳари азиз, раҳмат, Шабнамҷон. Исфара ба пеш. Буро хонед, фаҳмед. Буро хоне, фаҳмем. Буро нахонсами, хай ку ман ҳамихе мехонаму ҳамихе гап мезанам. Кенаи шумо ҳам мисли ман мусофирӣ ба меҳам, моям шаҳри Новосибирск ба. Ҳозир карам тайёр карда истодам аз рецепти шумо, раҳмат. Беҳтарин мешавад, хай мана тайёр кара, мана нависед эфири оянда маззаша. Апаҷон, шумо ба мастика торт тайёр намекунед? Тайёр мекардагӣ, ба мастикаям тайёр мекардагию, ҳамон камтар магазин ба рафта, магазини калон ба рафта мехоҳам, ки ҳамон маҳсулотҳоша дастрас кара, хай харида гирифта биём, лекин камтар вақтам нашудааст. Ҳатман тортҳои гулдорро ку, иншоалло, видеоҳои оянда ба мешавад. Иншаф тортҳои гулдору тортҳои фасон тайёр мекунем. Дастон гул, апаҷон, раҳмат, салом. Шаҳнозхон, ҳазор раҳмат шумо ба, бисёр чизҳо омӯхтем аз шумо. Ба пеш, Худо кушоиш диҳад, раҳмати калон, беҳад хурсанд ба дуоҳои нағзу ба суханҳои зебо. Дастон дарда набинанд, ман шумои бисёр чизҳо ёд гирифтам, аз шумо бисёр чизҳо ёд гирифтам, раҳмат. Апа, ман торт дар сковородкаи шумо тайёр кардам, бисёр нағз шуд. Раҳмат, раҳмат, ки хай мана рецептҳои мо тайёр карда мебинед натиҷаша. Шукри Худо, ягон кас хай жалоб накардиянд, ки рецепти шумо тайёр кардиму хато буромад. Хай агар хато буромадагишонро мепурсам, менависам, чӣ хел шуд, чо кардед, чизе ҳамроҳ кардед ё чӣ хел кардед. Мегӯянд, ки аллакай яхти худашон ё бисёртар ҳамроҳ кардед, ё яхти камтар ҳамон маҳсулот андохта, ё бисёртар, ҳамин сабаб. Лекин ростӣ ҳама тайёркардагиҳо ягон кас вай нашудиянд, хафа нашудиянд. Креми белковый чӣ ба пена шуду тагаш об ҷудо кард, барои чӣ? Миҷгонахон, агар қиёматон сӯхтагӣ бошад, пена шуда тагаш ҷудо мешавад, қиёмаш ҷудо мешавад. Рости, қиём ки накарда, шакар ки кунед, беҳтар. Заварной анда ман тайёр кардаги, эклеранда, эклер заварной анда ман тайёр кардаги, белковый шакарки. Апа, шумо аз фарзандотон дурен? Ҳа, ман дур, фарзандом Тоҷикистонанда. Салом, хоҳари азиз, ба пеш, дастон дасти гул доред, раҳмати калон. Шумо ҳозир дар кадом шаҳр? Мо шаҳри Новосибирсканда. Салом, апа, созен, фарзандон нағз. Зодрӯзи падару фарзандтон табрик кунед, дуо кунед, ман ҳам соҳиби фарзандҳои дӯстрӯяк шавам. Омин, омин, раҳмати калон, табрикот, дуоҳои нағз, беҳад хурсанд. Илоҳо, бефарзандо соли 2020 соли пурбарор, иншоалло, ҳама бефарзандобу Худо фарзанд медиҳад. Апаҷон, ҳамин желатини чӣ хел тайёр мекунед? Желатина не, хай, агар агар истифода мебарем. Ҳозир мо агар агарам тайёр кардагим, яхе торти бисквит ба магазинҳо ба ҳаст. Агар агар ҳамин маҳсулоти ваи решаҳои табиии худомо сохтагӣ ҳай, ҳамун мағозаба мефурӯшад, номаша агар агар навистагӣ. Салом, апаи Шаҳноза. Салом, барои ҳамин хизматҳои раҳмати калон. Шаби хуш, Аллоҳ доим саломат бошед. Хайр, шаби хуш. Шумобам шаби хуш, раҳмати калон. Салом, апаҷон, шумо аз куҷои Исфара? Ман аз шаҳри Исфара, пушти молбозор, аэропорт. Салом, созен. Салом, мо дер кардем чи, апа? Не, нав сар кардем эфира. Хушомадид, Маликахон. Салом, ман омадам, омадам, хаста набошед. Раҳмат, хушомадед. Гуляш кунед, илтимос. Майлаш, ҳатман тайёр мекунем. Ҳамеша дар паноҳи Худо бошед, Шаҳнозахон. Мубинахон, раҳмат. Салом, хубен, апаҷон? Хубем, раҳмат, аҳоли шумо пурсем. Каноиҷон, кӯймачаи пиёзин кай нишон медиҳед? Ман хоҳиш карда будам. Самсунг, майлаш, тайёр мекунем, пиёздорам тайёр мекунем. Қӯймача ҳоли гусиям ку камтар, ҳамин моҳи феврал буд, охири ҳамин январ, мана то ҳамин чоқа камтар серкор шудам. Рости, серкори бад шудам, беҳад вақтам танг буд. Барои ҳамин видеокуниам, нигоҳ кунед, хай, хобу хоболуд видео гирифтагӣ. Кор омадам, хай, мухлисо бевидео намонам, бехай канал мана ҳама поида мешинад. Бисёр менависанд Инстаграм бам, имо ба, хай, менависанд, ки видео чӯба нашудааст. Барои шумо шуда, мана, хай, видеоҳоям гирифтам. Хай, иншоалло, боз ку ҳаракат мекунем, ки бо гуфти шумо тайёр кунем. Мана, бо чизе хоҳиш бошад, нависитон, савол бошад, нависитон. Апаҷон, савобо мегиред, ҳама духтарои кадбону кардед. Ман раҳмати калон. Нияти худамам ҳамин, ки хай, як ҳафт дуо тиям дар ҳаққи ман, дар ҳаққи оилам, дар ҳаққи падару модарам. Мо дуои дӯстон месабзем, иншоалло. Салому алайкум, раҳмат ба пухтупазҳои миллӣ. Раҳмат шумо бам. Салом, апаҷон, ман видеои шуморо тамошо мекунам, беҳтарин канал кушодед шумо, дастатон дарда набинад. Умедахон, раҳмати калон, беҳад хурсанд барои дастгирӣ, барои якдигарфаҳмӣ. Салом, апаҷон. Салом, апаи Шаҳноза, раҳмати калон. Раҳмат шумо бам. Апаҷон, шумо дар куҷо қарор доред? Мо дар шаҳри Новосибирск. Салом, апаҷон камнамо. Муайёхон, камтар серкор шудем. Апаҷон, печени нав омода кунед. Печени нав омода мекунам. Ростӣ, пага наворба мегирам, иншоалло, рӯзҳои наздик мемонам. Худумам ниятам якта печени хушрӯи арахиздор тайёр кардам. Аллакай чӣ қадр вақт шуд, ки печени тайёр накардем, иншоалло, тайёр мекунем. Ассалому алайкум, апаҷон, видеои шумо бисёр маъқул, манро ҳам дастгирӣ кунед. Майлаш, Кухня Асия, майлаш, дастгирӣ мекунем. Дар Тоҷикистон нестед, ба фикрам? Ҳамин хел ҳан, Тоҷикистон ба не, мо Новосибирск ба. Апаҷон, ба канали ман ҳам меҳмон шавед. Майлаш, иншоалло, баъди эфир медароем. Апаи Шаҳнозхон, барои чи домашний разрыхлитель дар пирог торт дам мекунӣ, подъём наметиҳад? Чӣ хел мешавад, чӯба намешавад? Вай, хай, аллакай содда ҳамаша андохтагӣ. Ман чандта вай ба истифода бурда, ҳамона сохтагима истифода бурдам, нағз ҳамамона тайёр кардагӣ, иношон дам дод. Ёки лимони кислота ҳамроҳ накардид, ё ягон чи ҳамроҳ накардагӣ бошидам, мумкин ҳамин сабаб бошад. Фарзандатон бо кӣ ҳастанд? Бо модарам. Духтаро ки Русия медонад, ман кати дарс гузаронад, бояд Москва равам. Ситорамоҳ, Русия, мана, хай, медонистагиҳо ҳастанд, ҳам бисёриҳо медонанд. Хай, мана, медонистагиҳо гап зананд. Салом, апаҷон, шумо куҷо кор баромадед? Ман пекарня ба кор мекунам. Апаҷони ман, салом. Салом, тарзи тайёр кардани атолаи қандинро нишон медодед. Майлаш, атолаи тайёр мекунем. Мо ҳавлои тар мегӯем. Майлаш, тайёр мекунем. Шумо чандсола, апа ё хоҳар? Ман 26 сола. Дар кадом куҷои Новосибирск ҳастед? Мо город об Толмачёв, наздики аэропорт ба. Апа, манам дар Москва, апа, ман дар Новосибирск. Пухтупаз тайёр мекунам. Магазини креми тайёр, глазур аз куҷо мехаред? Адрес диҳед, манам рафта харам. Ман а магазини Ашан мехӯрам. Ҳамин Ашани калон аст ку, ҳамон магазини Ашан рафта мехӯрам. Сон агар площадь Маркса донед, гар ки ҳамҷо махсус мағозаи пекарни, ҳамин кондитерский мағоза, ҳамҷо рафта. Пеш ҳамонҷо фақат доставка мекард, ҳозир магазин кушода шудааст, ҳоли худумам нарафтему. Хай, ҳамин дугонаҳом гуфтам, урасо хай мерад, ҳамоҳо гуфт, худумам ниятам ҳамҷо ба рафтан, мерам, иншоалло, ин ҳафта. Шаҳнозхон, ман зан ҳастам, торти муравейник мекардед? Майлаш, торти муравейника печениш ҳаст, каналба марҳамат, даромада тамошо кунед, ҳамон рецептам торт кунед, мешавад. Бо майлаш, иншоалло, тайёр мекунем. Лайк доред. Ман ҳам дар Новосибирск. Куҷои Новосибирск? Ба шумо салом, апаҷон, ман подписчик. Хушомадед. Духтарои ғариб, ба ҳама салом аз Екатеринбург. Ҳамавақт Аллоҳ мову шумо нигаҳбон бошад. Омин. Шабнамхон. Омин, омин. Ассалому алайкум, нағзми шумо, апа? Группангиҳо ҳайтонмӣ, Сабрина? Группангиҳо, группаям чиха боз надаромдиям, рости гап, чиха боз надидиямам. Хай, духтаро хай чахчахкаросияну, лекин ба фикрам, кам. Апа, ман попкор кардам, тагаш сӯхт, камтар каматар, аз чӣ сабаб? Сабабаш ин ки шумо алоби баландба пастед пухтид. Аллакай чанд кас гуфт, ҳамин камтар тагаш сӯхт. Вақте ҳамин аллакай равғананда сахт гарм шуд, мо алоба паст мекунем. Рости, ман аввал ҳамон видеоҳои ман сараш нав меқи гавзанӣ ба омехта набудам, вале нав видеокунӣ буд. Хай, худума гум мекардам, гапамо гум мекардам. Барои ҳамин пурра фаҳмонда тонистагӣ не ҳамон видео ба. Аллакай чандта ҳамин савол шуд. Ҳама вақте попкор аллакай сахт таспид, дани равғананда, мо алобаша паст мекуниму ҳамон сарпошаш мепошем кастрюля ва худаш аллакай кафиданба медарод. Барои ҳамин, агар шакаркати карагӣ бошед, хай, сӯхтагӣ бад шуда бошад, метавонед қиёмки тайёр кунед, қиёмки нағз мешавад, агар шакарки сӯхтагӣ бошад. Салом, апаҷон. Апаҷон, тарзи тайёр кардани атолаи шамара батар нишон медиҳед. Вай атола, агар ҳамон вай гуфтагӣ бошед, қаймоқина гуфтагӣ бошед, ман маслаки тайёр кардагӣ, видеош каналба ҳаст. Бо, иншоалло, маслаи ҳамон қаймоқро худаш ки тайёр мекунем. Салому алайкум, апаҷон, ташаккури зиёд барои маслиҳатҳои хуб. Ба корҳои шумо омад мехоҳам ва ҳамеша тайёрем, поддержкаи шумо ҳастем. Раҳмат, раҳмат, просто мусулманка. Раҳмат барои дастгирӣ, барои суханони хуб. Салом, салом, мехоҳам ҳавлои тар тайёр кунед. Майлаш, тайёр мекунем, иншоалло. Аллакай мана ҳавло чандта шуд, назарба мегирем. Салом, апаҷон, салом, салом, Меҳвар, салом, салом. Агар барои чӣ роли чиро иҷро мекунад? Агар желатин, желатини ҳалол, хай, желатини ҳама ҳаром мегӯяд. Рости, ҳар хай, желатин ба ҳалолам навистагию, хай, агар истифода баред, беҳтар. Агарам ҳамон желатино решаҳои табиӣ, ҳамон ваи худомо сохта шудагӣ, Тоҷикистони худомо сохта шудагӣ. Дастархони зебо, ман шудам жду меҳмон. Ман ҳам Екатеринбург. Чанд сола ҳастед? Ман 26 сола. Чӣ хел шумо? Ба наздикӣ чӣ хел рецептҳое интизор шавем? Чизҳои съёмка кардагитон кардид, интересно. Ман ҳозир дута видео снимать кардам, хай, сабт кардам. Якташ печенье барои фарзандо, якташ кекс, чӣ хел гӯям, пирог, пироги осонаки, ҳамин оддӣ. Як ҳамсоямо ҳаминҷоба ваҳян, тоҷикаян, тоҷик ҳаян ҳамсояҳомо, ҳамоно вай карданд. Рӯзи шанбе буд, хонашон мавлудхонон карданд, мавлуд хондан. Ҳаминҷо ба якду чӣ пухта додам, ки хай, савобаш ману шумоам барасад гуфта, ҳамин пирогу якду хел чиз пухтагӣ будам. Якду хелша видео гирифта натонистам, хай, фурсат камтар танг буду, лекин пирогша видео гирифтам. Иншоалло, ба наздикӣ мепартам. Шумо чанд сола? Ман 27 сола. Ман 26 сола. Ассалом, ассалом, апаҷон, як чӣ пурсам: вақте манту тайёр мекунед, сабаб дар чӣ ки пури об мешавад? Зарур аст ҷавоб диҳед. Пури об мешавад манту, дарунаш пури об мешавад ми? Чизе пури об мешавад? Тайёр мекунем, сабаб дар чӣ ки пури об мешавад? Агар пури об шавад, гар манту вақте пухтасутонада обдор шавад, а мантуқазонатон, сабабаш а мантупазак. Барои он ки мантупазаки нержавка нағз намепазад, мантуи амти обдори фалла мепазад. Мантупазаки алюминин бехтар, атанаш ҳавое мебурорад, барои ҳамин мантуҳомо хушрӯ мепазад. Мантупазакҳои пешине нигоҳ кунед, ҳамаш алюминин. Барои ҳамин ҳаракат кунед, ки агар мантупазак харид, мантупазаки алюминин харид, нержавка нахарид, нержавка ҳамин хел фалла мепазад. Апаҷон, хамири солёный тайёр кардам, апаҷон, ҳамаи Маслаҳояш буромад, буромада нашид. Чӯба ин хел шуд. Хай, мана, тайёркардагиҳо тайёр карданд ё ки кам доштид ё маслатон мулоим буд. Мана, хай, нигоҳ кунед, ки чӣ хел тайёр кардем. Рости, ҳамин вақте ҳамтиз вай шуд, якташон гуфтанд, ки хамирам турушак шуд. Хай, пурсидам, ки чизе кардед, чӣ тин кардед. Гуфтам, лимони кислоташа изофатар кардиян, як қошуқи пур кардиян. Барои ҳамин ман гуфтам, аллакай вай ҳамон сабаб. Ин чӣ канал? Ин канали пухтупазҳо. Шумо Исфара, манам Исфара. Нағз, беҳад хурсанд, ки мана исфарагиҳо ки ҳам суҳбат мекунем. Не, нағз ку видеоҳо. Шаурма тайёр мекардед, илтимос. Майлаш, апаҷон, ман ҳам дар Новосибирск ҳастам, дар хона бекор мешинам. Аз пухтупазҳои шумо тайёр мекарда мешинам. Беҳад нағз. Салом, апаҷон, саломат бошед ҳамавақт, ба пеш. Азизахон, раҳмат. А Ютуб чанд пул ойлик гирифтосид? А Ютуб, хай, чени насиб, хай, мана, чени видео каростагиамо, хай, чени меҳнатомо. Лаҳҷаи зебо доред, апа, раҳмати калон, лаҳҷаи исфарагӣ. Салом, апаҷон, шумо аз куҷо мешавед? Ман мухлиси шумоям. Ман аз шаҳри Исфараи бостонӣ. Ягон тарзи мороженое тайёр кунед. Майлаш, мороженое ам тайёр мекунем. Апаҷон, гул мемондед ку, аз торт чизкатӣ мекунед, кремаша мегуфтед. Дилияхо, ҳамина ба наздикӣ тайёр мекунам. Креми маслаки, масли ему тозаю сгущённый молоко и бисёр лат занидгар вай воздушный мешавад, сабук шуда, ҳамин барои гул додан ёрдам мекунад. Ҳамина ба наздикӣ, иншоалло, видео мекунам. Аҳсан, ба пеш, раҳмат. Желатин барои чӣ истифода мекунанд? Креми тортба мемешад ми? Желатин креми тортба не, желатин, масалан, хай, сметанаҳои сахткунӣ ба истифода мебаранд. Желатин ҳамин, чӣ хел гӯям, ваҳои меваҳои яхкунондагия, хай, ҷӯшонда, қафтои ҳамин торту пирожный ҳо тайёр кунанд, ҳамба ҳамроҳ мекунанд, ки сахт шавад. Барои ҳамин истифода мебаранд. Номери телатонро дид, инстаграмтон бошад, инстаграмба нависид. Рости гап, телефонам аллакай архив. Шукри Худо, ки ҳама дӯстон мана телефон мекунанд, хай, ҳамсӯҳбат мешавем. Инстаграм бошад, бо инстаграмба нависид хубтар. Апаҷон, канали мо ба меҳмон шавед, дастгирӣ кунед. Раҳмати калон барои дастгирӣ. Майлаш, иншоалло, дастгирӣ мекунем, баъд аз эфир медароем. Салом, хоҳарҷони азиз, ҳазор раҳмат ба шумо, раҳмат ба шумо ҳам, ки дастгирӣ мекунед. Салом, салом, апаҷон, манам шумонам Новосибиранда. Нағз, илтимос, смс касеро мехонед, номаша гиред, завқаш зӯр. Майлаш, Рахмия, майлаш, мехонам, номашам мегирам. Искандар, апаҷон, ман мухлиси шумо, агар мумкин бошад, номератонро медодед. Манам аз шаҳри Исфара, ҳоло дар Москва ҳастам, мехоҳам бо шумо вохӯрам, бо шумо вохӯрам. Ман, рости гап, шаҳри Новосибирсканда. Майлаш, вомехӯрем Исфараба, иншоалло, август насиб бошад, мерем. Бисёр вохӯриҳои мана равид, иншоалло, вомехӯрем. Инстаграмтон бошад, инстаграмро нависед, бо хубтар. Шумо нағзмӣ, Фирӯза? Шукр, аҳволи шумо пурсем. Салом, апа, салом, Меҳроҷиддин Саид. Салом, апаи Шаҳноза, раҳмати калон барои пухтупазҳои хонагӣ. Раҳмат ба шумо ҳам, ки канали мои даромада дастгирӣ мекунед. Баҳром, салом, Шаҳнозахон. Аҳли оила ҳама тинч, бурдбории шумо ба раҳмат. Шаҳнозахон, манам Шахноза. Шахноза, Шахноза, ба фикрам. Салом алейкум. Торти медовый мекардед? Меҳроҷиддин, торти медовый аллакай чор панҷ намудаш каналба ҳаст. Якта торти медовый бисквитный нест. Иншоалло, ҳамина тайёр мекунам. Аллакай чанда эфирбо гуфтаму, камтар фурсат нашудааст. Иншоалло, тайёр мекунам. Мана, даромада бинед, торти медовый бетухмашамай, мулоимашамай, коржаи сахташам аст. Ҳама намудааш ҳаст. Инҷанда ду нафар атолахӯрак будааст. Ман. Ҳама атолаи нағз менад, иншоалло, тайёр мекунем. Аллакай инстаграм ба смс омад. Салом, дӯстони азиз, ба канали ман ҳам меҳмон шавед, дӯстони азиз. Иншоалло, видеои хуб мешавад. Марҳамат. Дастархони зебо ба даромада обуна шавед, дӯстон. Салом аз Питер, салом. Чӣ ба саломи мана алек намегиред ё ки хатам нахондед? Маша, ман ҳамаи хонда, якчиз рафсиям. Шавҳаратон дар куҷо кор мекунанд? Шавҳари ман компания натяжной потолок анда Кор мекунанд. Натяжной потолокемон гулдоро айку, ҳамунҷо ба оператор кор мекунанд. Ҳозир, рости гап, 4 рӯз кор мекунанд, 4 рӯз отдых мекунанд, 4 рӯз отдыхшонанда пеши мананда новоги кросия. Кори мо ба пекарни ба танӯр шинонд, танӯр овард. Ҳаминҷо ба ҳозир 4 рӯз отдыхшонанда рафта нон бастосиянд. Салом, хоҳари азиз, нав даромадам, лайк мондам, тамошо кунед, кунитон, майлаш. Хоҳари азиз, куҷо бошед, сиҳату саломат бошед. Ситорамоҳ, раҳмати калон, апа, 14, апа, 15 лайк аман, раҳмат. Салом, апаи Шаҳнозахон, пухтупазҳои шумо 100% ба ман хеле зиёд маъқул. Сабина, раҳмати калон, ки барои дастгирӣ. Апаҷон, ай куҷои Новосибирск? Город об Толмачев, наздики аэропортанда. Поставьте лайк, пожалуйста, пожалуйста, лайк. Салом, апа, ман мухлиси шумо. Алиҷон, раҳмат. Шаҳнозхон, тарзи пухтани питса бе дрожжиро нишон медод. Боқӣ сарбаланд бошед. Майлаш, иншоалло, тайёр мекунем. Ҳазор раҳмат. Лайк монед, нав даромадагиҳо лайк монед. Майлаш, лайк монанд, мондан, намондан, хайр, суҳбат мекунем. Раҳмат барои шумо, миннатдорем, раҳмат. Салом, апаҷон, ман ҳам аз Исфара, беҳад хурсанд. Салом, дугонаҷон Шаҳнозахон, Исфара, дастон дарда набинад, дугонаҷон, раҳмат. Салом, апаҷон, ман ҳам аз Исфара, беҳад хурсанд, ки мана бо исфарагиҳоям суҳбат мекунем. Манам ай Новосибирск. Худатонро нишон наметидмӣ? Не, худамро нишон намедиҳам, худам нишон додам ба иҷозат не. Апаҷон, пухтани рулета нишон медодед. Пухтани рулетам ҳами видеош ҳаст каналба, мана даромада нигоҳ кунед. Рулети бекремам аст. Модарам тайёр кардагӣ, бо зандолу тайёр карда буданд ё бо шафтолу, хай, ҳами хел ҳаст канал. Ба рости, видео бисёршам, як як гум мекунам. Чӯба мана нахондид, хондосиям ки инҷа ман якче мана хонда фурдомсиям, ягонта смсҳои напафсиям. Монед, апаҷон, Новосибирска куҷошанда? Город об Толмачеванда, наздики аэропортанда. Лайк мондам. Даромадагиҳо, раҳмати калон барои дастгирӣ. Қати шавҳаратон дӯстдошта то шудедми, баъд баробари қати шавҳаратон. Шабнамхон, саволи зуар додед. Ҳа, ман шавҳарам ки дӯст дошта расидагӣ. Баробар не, шавҳарам ама як сол калон, 27 сола. 92 сол таваллуд шуд, ман 93. Салом, шом ба хайр. Салом, апаҷон. Салом, Сафар Саидов, лайк. Салом, апаҷон, ҳама вақт ба пеш. Раҳмат, азизахон, бо дастгирии шумон ҳатман ба пеш. Не, апаҷон, як хел вақт обдор мешавад, на ҳама вақт. Агар ҳамихе бошад, ҳамун мантупазак сабабаш. Салом, Ромӣ. Салом, апаҷон, глазури шоколадный пачкадорро тарзи тайёркуниша гӯед ё ки видео кунед. Глазури пачкадори тайёрме? Тайёркуниш ягон қати қиин не, ҳамун глазура гирифта, косаба вай об ҳамроҳ кара, сахт бисёр оба ҳамроҳ намкунду, ду се қошуқ ҳамроҳ кара, омехта кара, омехта кара, ҳамон глазур ҳосил мешавад. Ин ягон ҷои қииниш не, ҳамон пушти пачкошбам нависдагӣ тарзи тайёркуниш. Апаҷон, шумо лаззатҳои гуногуна тамошо мекунед? Мешаванд, тамошо мекунам ва ёям ба фикрам ваянда куҷо, тарафи Туркиянда тамошо мекунам. Хай, ҳозир бисёр вақтам танг, хай, даромада тамошо мекунам. Пештар хонуба будам, ҳама каналҳои тамошо мекардам, хай, менавистам комментария. Ҳозир камтар фурсат танг. Бисёрҳо фикр мекунанд, ки ино каналашон пеш, ҳамин каналҳои навкушодагиҳо мегӯянд, ки ино каналашон пеш рафту ино назарашон баландӣ кара вайштост. Не, ҳама ин ҳама гапҳо хато. Ман ягонта ин гапа розӣ не, ба қавлам розӣ не, чунки ман ягон вақт, ман як хел одам, як хел мемонам. Ман назарам ягон касба баландиам намекунаму ягон касо ягон вай намекунам. Камтар серкор, аз сабаби серкор буданам. Новосибирский, мо Барахолка. Мо Новосибирске. Апаҷон, шумо чӣ хел? Раҳмат, нағз. Салом ба ҳама. Ман аз шаҳри Исфара. Заҳра, хушомадед. Лайк, лайк, лайк. Сафар, барои дастгирӣ раҳмат. Ассалом. Желатин барои холодец. Желатин, ман холодеца бе желатин тайёр кардам, рости гап. Лайк. Апаҷон, нағзми шумо? Ба маънии дастон гул, апаҷон. Ман зан ҳастам аз ғарибӣ. Раҳмати калон, Абдураҳмон. Беҳад хурсанд барои дастгирӣ. Салом, апаҷон, ман аз вилояти Хатлон, аз шаҳри Леваканд. Шуморо подписаться кардам, чанд пухтупази шуморо тайёр кардам. Раҳмат, апаҷон. Апаҷон, барои ман Духтаро, ягон намуди нави қурутоб кунед. Қурутоб, қурутоб тайёр мекунем. Аллакай чӣ қадр вақт шуд, рости, видеошам нест ҳамин қурутоба каналба. Камтар фурсат шавад, мехоҳам, ки хай, чӣ гӯям, қурути тоза гирам, гирифта, ҳамин қурути тоза тайёр кунам ё ки худам тайёр кунаму ба камтар вақтам тангӣ кардааст. Иншоалло, мекунем, иншоалло. Ҳоли бо дастгирии шумон канал ба пеш, ҳама намуд видеоҳо мешавад, иншоалло. Апа, мо як тарзи самбоса тайёр кардем, гуфтед, лимони кислота андозед. Андохтем, туруш шуд самбоса. Шумо бисёр андохтаги лимони кислота. Агар видеоҳои мана нигоҳ кунед, ман лимони кислота ҳамин нӯги қошуқчаба ё нӯги корд ба истифода мебарам. Ман ҳамин ва ҳамин савола якта дига духтарам додагӣ буданд, ки ҳамин лимони кислота, лимони кислота хамира варақ тиба ёрдам мекунад, чӣ гӯям, хрустящий мекунад. Ҳамин сабаб лимони кислота мо ҷои корба ҳама вақт истифода мебарем, лекин бисёр не. Ман нишон додагӣ чӣ қадр андохтана. Достон, обуна шавед. Апаҷон, ман самбоса кардам, рецепти шумо кути зӯр омад, раҳмат. Якта KFC кунед, илтимос. Майлаш, Майрамхон, лайк монед. Салому алайкум, тарзи тайёр кардани каллама нишон диҳед ва пирожкаи хамираша нишон диҳед. Ман айсвара каллама карим, сахт шуд. Майлаш, қаламаи модарам тайёр карда ки будам, беҳад қалами болаззат омад. Бо дасти модар қалама хӯри, чӣ хел болаззат! Хай, беҳад болаззат омадаги буд. Видеош каналба ҳаст. Ман бо тарзи пирожкаи видеошо нишон медиҳам. Рости, ҳар рӯз ҷои корба тайёр мекунам, 5 литр, 10 литр хамири пирожка тайёр мекунаму вақте ҳамин хамир тайёр кунӣ, ба ҳама, чӣ хел гӯям, музыка қувваш, мо чанд кас кор мекунем, музыкаҳо қувваш, вытяжкаҳо қувваш, звук баланд, ҷои корба беҳад баланд. Барои ҳамин видео карда наметавонам. Агар хай музыка кушам, овози вай музыка ки видео сабт кунам, мумкин не. Вай ба иншоалло, ҳамина хостам, гуфтам, биё, хона ба тайёр кунам беҳтар. Дар Марьям, дар канали мо ҳам афқот афкотай. Дар канали мо конкурс иштирок кунед, дӯстон, марҳамат, дароятон конкурс буда. Салом, ҳамаи ҳамин канал реклама мекардед, апайҷон. Майлаш, ягон вақт фурсат шавад, иншоалло, канале бисёр реклама мекардагӣ. Аллакай чандта занҳо ҳама хафа шуданд, ки шумо канали мои реклама намекунед, хай, дастгирӣ намекунед, мо хай шумо ждать каросем. Ҳамин ман мехоҳам, ягон ман намехоҳам, ё ки ман каналам аю ани ман пешраваду вай не. Ман ҳамаи як хел дорам. Ман ин ина ҳама ризқи ҳама ҷудо, ҳамаи мухлисаш ҷудо. Ина ман ё ки ман ной надаро ё каналаби ё ман вай намекунам, не. Ман хай ку, чӣ хел гӯям, видеои ман охирон вақт ҳамаш саросема видео сабт кунӣ. Рости, агар ҳамон торти тайёр кардаги ман нимташа як рӯз сабт кардам, нимташа дуюм рӯз, барои истод дуюм рӯз сабт кардам, чунки вақтам не. Хай, ина барои реклама кардан як бор ин ҳамин программаҳои даромада дидан дар кор, вай чӣ хел реклама кунӣ, чӣ хел кара ё чӣ хел нишон додан ба ман ҳоли вай не, опытный не. Иншоалло, реклама мекунем, хай, дастгирӣ мекуниму хай ку мефаҳмидагиҳо ина мефаҳмад. Салом, апаҷон, ман зан чида бисквити ман дам намекунад. Рости гап, ҳамин бисквите ябор мехоҳам, ки эфиранда тайёр кунам, оне ки рӯз бошад, акор ба вақттар биём, ягон рӯз рӯзаша аниқ мекунам. Рӯз берун рӯшан видео хушрӯ мегирад. Барои ҳамин якта бисквита ваянда эфиранда тайёр мекунам, тарзи тайёр кунӣ. Апаҷон, илоҷаш бошад, 23-юми феврал торти ягон хел кардан. То 23-юми феврал ба маълаш, 23-юми феврал ба яхе торта ният каросиям. Торти, чӣ хел гӯям, торти парчами Тоҷикистон, яъне байрақи худомоя тайёр кунам. Ниятам ҳамин хелу хай, фурсат шавад, иншоалло, тайёр мекунам. Салом, абуҷон, ман ҳам мухлиси шумо, саломат бошед. Мо ҳам Россия ба неки фаҳмидем, желатин гуфтан ҳаром, лекин намедонам, ҳамин рост бошад. Рост аку, хай, желатин ҳаром мекун, ҷои желатин ба агар истифода баред, беҳтар. Макдоналдса картошкашам кара нишон диҳед, мо иқа пул сарф накунем. Марьямхон, майлаш, Макдоналдсам тайёр мекунем. Рости гап, мо Макдоналдс ба рафтан бам вақт нест. Мо ба Макдоналдс ҷои кор картошкая майда кара, картошкая духовка ба тела метиҳем, ана Макдоналдсам мешавад, KFCам мешавад, ҳамаш шуда мебурад. Апаҷон, ссылкаи инстаграма монед. Майлаш, ҳамин вайба мемонам, ҳамин видеоба мемонанд. Салом, желатин моба мумкин не, составаш хук аст ҳам агар ҷош. Апаҷон, ягон хӯрокӣ. Барои харобшавӣ тайёр кунед, Шаҳзода хон. Хароб мешид ми, майлаш, майлаш. Барои харобшавӣ чӣ хел? Мана, интернете бинед, махсус каналҳо ҳай, ҳамҷоба чӣ хел ин харобшавиам як хел кори душвор. Худам рости гап, худам моҳи октябр то моҳи декабри охириша 2 моҳ диетаба истода, 15 кило хароб шудам. Салом, Шаҳнозахон, ман аз пухтупазҳои шумо бисёр истифода мебарам, бениҳоят хушмазза мебарояд. Аз шумо муваффақият, дар ҷодаи пухтупаз обод бошед, саломат бошед. Раҳмат, Саидаҷон, ба суханҳои некутон. Ана, аллакай сеюм кас омада Инстаграмба. Хушомадитон. Ассалом, хоҳарҷон, раҳмат барои пухтупазҳои хонагӣ, хеле чизҳо ёд гирифтем. Раҳмат, ки дастгирӣ мекунед. Салом, апаҷон, шумо куҷода кор мекунед, хоҳарҷон? Ман ба пекарня ба кор мекунам. Панҷум лайк аман. Салом, апаҷон, тарафҳои шумо ба чанд пул хона духонага примерно? Чӣ хел, хони снимать кунеми хона ё харидам ба ми? Хона снимать мекарда, ки духонагаҳо то 16 000, 15 000, 16 000 хонаҳои мехаридагӣ. Хай, состояние ш ба нигоҳ кара, ваяш чӣ хел бошад, масалан, хонаҳои хушрӯ бошад ё нав бошад, дом ои нав бошад, хай, ҳаминаш ба нигоҳ кара. Дастгирӣ кунед, ҳамшаҳрием. Нонотон аҷоиб хушро. Рӯшба чӣ мемолед, гӯед, апаҷон, илтимос. Ман ноно, хай, вайба пафтагӣ будам. Ҳамон яхел канали ютуба, короче, чизеш кушода шудагӣ, худумам намедонам. Ҳамон ба камтар видео кара пафта будам, нонои ва шавҳарам тайёр кардагӣ. Рӯшба вай мемоланд. Чӣ хел мекунанд? Сӯзмаю сӯзма, шакар, шири хушка лат зада вай мекунанд, гарм кара, баъд мемоланд рӯшба. Ҳамин хел буд. Салом, Шаҳнозахон, салом, апаи Муаззамхон, хушомадед. Салом, Шаҳнозахон, таджичка готовит. Як бори дигар барои апаи Шаҳнозахон раҳмат, Сабринахон. Салом, созен, апа, раҳмат, дар ҳоли шумо пурсем. Салом алейкум, ягон бор Ворухба рафтагӣ? Шумо рафтагӣ? Ду бор рафтагӣ, майда будам. Салом, Шаҳнозахон, дастон дарда набинад. Шумо аз мо анча дуранда будед. Ягон рӯз биед хонаи мо, ба моям Новосибирсканда. Майлаш, майлаш, моям мана раҳӣ ки шавед Тоҷикистон ба, марҳамат, бит хони мо ба, мо наздики аэропорт ба. Ман мухлиси шумо, раҳмати калон. Чӣ ба нахондед смси мара? Ман якчиз хонду фурдомзиям не. Хоҳарҷон, якта калима тайёр мекардед. Калимаи видеош канал ба ҳаст, иншоалло, бо тайёр мекунем. Апаҷон, коктейл тайёр кунед, майлаш. Ассалом, апаҷон, ман ҳамаи видеоҳои шумо бо шавқ тамошо мекунам. Раҳмати калон, чунки ҳамаи секретҳояшро мегӯед. Раҳмат, Фирӯз. Марҳамат, мана, савол бошад, нависитон. Бо ман аллакай 37 минут шуд, ки суҳбат мекунем, як соат вақта мо ҳаст. Мана, ман саволҳоро ҷавоб медиҳам. Мадина, инстаграми чӣ номаш? Пухтупазҳои хонагӣ, ҳам пухтупазҳои хонагӣ, Мадинахон, инстаграм ба хай нависед. Ҳамакаса созен, раҳмат, Таҳминаҷон. Ман ассалом, Шаҳнозахон, е номатон ё Шаҳзода, бахшиш, не, номам Шаҳноза, туғри гуфтед. Апаҷон, имконият мебуд, ҳавлои сафед тайёр мекардед. Майлаш, Сабринахон, тайёр мекунем. Росте, ҳавлои сафед ба камтар вақт лозим. Иншоалло, камтар ва фурсат шавад, ҳатман видеоҳои ҳамин тахти душвортару видеои камтар вақташ бисёртароя баъд видео мекунем. Салом, раҳмати калон, апаҷон, раҳмат шумо ба. Ассалом, лайк мондан. Мо бачаҳои Исфара, мумкин бошад, хамири каллама ва пирожки нишон медодед. Мо карим сахт шуд. Майлаш, майлаш, додари азиз, хушомадед аз шаҳри Исфара. Хай, ҳама шаҳри Исфараи бачаҳош, хай, бо одоб ҳурмат мекунанд занҳоя, хай, апаҳоя, хувароя Манучеҳр. Майлаш, тайёр мекунам, додари азиз, хай, пирожкови хамирашам тайёр карда, мана, ман нишон медиҳам. Аллакай, рости гап, якум бор не, ки хай, бачаҳо савол медиҳанд, ягон бор гапи безебкиам не. Бисёр хурсанд шудам, ки хай, якду чи омӯхтем авваи шумо. Мо ба, хай, занак не, мо, хай, бачаҳо группа зиндагӣ мекунем. Мо канали шумо дида тайёр кардем, гуфтагӣ бачаҳоям ҳастанд. Беҳад хурсанд мешавам, ки, хай, ягон гапҳои беҷоне, хай, ҳурмат мекунам. Беҳад хурсанд, Манучеҳр. Иншоалло, мана, хай, даромада канала хабар гирифтед, ҳатман ба наздикӣ барои бачаҳои муҳоҷирам, иншоалло, хӯрокҳои осон, оддӣ, иншоалло, тайёр мекунам. Ман фикр мекардам, шумо як 35-сола, овозатон калон метобад. Ҳамихелме? Ҳа, майлаш, 35-сола гӯида мешавад. Пир шудем аллакай. Салом алейкум, ягон хел торти оддӣ тайёр мекардед, раҳмат. Майлаш, тайёр мекунем, лекин каналбам бисёр, мана даромада нигоҳ кунед, каналамдам тортҳо бисёр. Салом, апаҷон, раҳмати калон барои суханҳои зебову пухтупазҳои болаззат, зинда бошед. Устод Бек, раҳмат шумобам. Апаҷон, номи инстаграматон чӣ? Пухтупазҳои хонагӣ. Шаҳнозахон, ман глазури жидкий харидам, тарзи истифодабариша гӯед. Жидкий глазур истифода, мо чӣ хел глазур тайёр истифода мебаред, ҳамона ҳамихел истифода бурдан мегиред. Ябор гириду косубо хушро лат зада, ҳамихел истифода бурдан мегиред. Салом, апаҷон, ман аз шумо миннатдор. Зайнабҷон, раҳмат. Салом аз Новосибирск. Салом, салом. KFC тайёр кунед, апашка. Майлаш. Апаҷон, шумо чӣ хел? Раҳмат, аз соли шумо пурсем. Ман аз шаҳри Казоқистон. Салом, мана аз Қазоқистонам ҳамсӯҳбат мешем, беҳад хурсанд. Салом, апаи Шаҳноза. Салом. Чӣ хел чи ай шумо мепазед, безеб меояд, секреташа намегӯем. Чизе ай шумо мепазем, безеб меояд, секреташа намегӯен. Бори якум бор ҳамин саволро шунидам, рости гап. Секреташа намегӯям, бо чӣ хел секреташ будааст? Ман видеоҳои ман бесекрет, ман ягон кас жалоб накард, шукри Худо. Мана агар асри эфир бошед, мана ман асраш хонда омсиям, чӣ хел ман саволобо ҷавоб досиям, чӣ хел савол досиям мардум. Рости гап, намедонам, чӣ хел шумо чӣ хел мепазид, ки ани шумо безеб мебиёд, намедонам иниша. Мошалло, ҳам ман ҳам мухлиси шумо, боракалло, раҳмат. Марьям Лайф, ман шумода жду. Якум лайк, дастам лайк монед, нав даромадагиҳо. Ассалом, Шаҳноза апа, салом, Алишер. Апаҷон, ман хамири варақин кардам, натонистам. Чуба бисёр ҳамина сабаб дест, чӣ хел наметонтон ҳамин кори оддӣ. Ман ҳамаша ман ҳамин махсус видео бисёр, аллакай ҳамин видео бисёр бам сабаб додам, ки чуба видеотон бисёру гапи бисёр мегӯед. Гапи бисёр ҳамин барои шумон гуфтам, ки хушро фаҳмитон, хушро мана ёд гиритон гуфтам. Ман ҳайрон. Лекин шавҳарам ҷои корба бо як намуд дига хамири варақини хушро тайёр мекунад. Агар фурсат шавад, иншоалло, ҳамонам видеоба мегирам. Шаҳнозхон, мана дастгирӣ кунед. Ситора мо хай каналатон бошад, майлаш, баъди видео медорем. Тортпаз, апаҷон, шумо чанд сола? Канали ман дастгирӣ кунед. Ман 26 сола. Майлаш, дастгирӣ мекунед. Ай мо нашуд, хамираш нито шуд. Майлаш, Манучеҳр, иншоалло, ман нишон медиҳам. Хамири пирожковый агар бошад, сахт дар кор не, хамири ман нишон медиҳам, иншоалло. Хамираш ба дрожжи меандозем, шакар, намак, камтар равғани растанӣ, тамом. Дига ягон чи ҳамроҳ намекунем, лекин хамири хушро лат мезанем ва мо ҳамин тесто мезанем, мешалка ки тайёр мекунем, хамири хушро тайёр мекунем, сахт вай хушро, силиқ хамир. Ман аз Тоҷикистон. Курутоб, курут фирсонамми, Ситора моҳ. Майлаш, раҳмати калон, майлаш. Салом алейкум, салом, хоҳари азиз, салом, духтаро, салом, апаҷон, торти черепаха кунед. Торти черепаха канал бас, як торти черепахи калони бадқавоқ ҳаст. Аго хай ҳамуна чӣ буд, желание мон писарчам буд, ҳамо хост, ки мехе тайёр кунам, мехе чишму қош монам. Барои ҳамуна суханиша рад накардам, ман мехе черепаха тайёр кунам. Марҳамат, даромада канал тамошо кунед, ҳамакаса меҳмон шавед. Шамсиддин, салом. Курутчиҳо чӣ хел? Шумо нағзме, дурустме? Салом, апа, курутоб кунед. Майлаш, аллакай қурутоб чанқа шуд. Исфара куҷош мешед? Ман аз шаҳри Исфара, пушти молбозор, аэропорт. Салом, духтарҷон. Салом, духтарҷон, мо ҳам аз Исфара. Имрӯз зодрӯзи шавҳарам ва ресептҳои шумо пирог, самбоса, салат кардем ба ҳамроҳи келинам. Ҳамаш нағз шуд. Раҳмат барои пухтупазҳои беҳтарин. Салом ва беҳтарин раҳмати калон, модари азиз. Беҳад хурсанд. Аллакай ман бо ино чанд бор ҳамсӯҳбат шудам. Беҳад суханҳои хушро мезананд. Раҳмати калон. Дар ҳаққи мо мусофирон як каф дуо кунед, ки мо хай мана шаҳри мусофиринда Худованд дар паноҳи исматаш нигоҳ дораду соқу саломат, бо сари баланд ба назди падару модаронмо равем. Раҳмат барои суханҳои зебо. Табрик кара монед, табрик кара монед. Амакама илоҳим 100-сола шавану соҳибони шумон бошанд, иншоалло. Ситора моҳ, қурут чанд пул? Ман абаҳор наздик будем. Ҷой кофе ба битон, чой кофе ба битон. Салом, хоҳари гулам, дер кардам, аллакай 44 минут шуд. Рости гап, тайёр кардани KFC-ро нишон медодед. Майлаш, тайёр мекунем. Зодрӯз муборак. Салом, шумо дар Русия чӣ кор мекунед, агар махфӣ набошад? Ман пекарня да кор мекунам, агар мана гуфтост ки бошед. Килош 30 сомон. Ман тортҳои бомаззаи ганда зӯр тайёр мекунам. Хрустящий мебиёд медови ман. Тортпаз ба дароитон мана тортҳои ганда зӯр тайёр мекунем. Мана даромада дастгирӣ кун, то хай иноям ишқашон будааст пухтупаз ба. Ассалом, шаб ба хайр бошад, хоҳари гулам. Раҳмат, Азизахон. Креми дамскиро ба мо нишон медодед. Майлаш, ҳамону видеошам мекунам, ҳамун торт нест аст. Салому алайкум раҳматуллоҳи ва баракоту. Ҳамакаса мусалмон хубен, созен? Алҳамдулиллоҳ, шукри Худо, аз ҳоли шумо пурсем. Шумо якто девочка, раҳмати калон. Исфара салом ҳама ҳама Аканибодом. Шумо аз куҷои Новосибирск? Мо ҳамин наздики аэропортанда, Толмачёв. Фирӯза Файза бижду. Салом, салом, раҳмати калон шумо барои ҷавобатон. Раҳмат шумо бам, ки ҳамсӯҳбат мешавем. Турсуна Куртоба, кам хӯрид, кам мешид, кам хӯрид, кам мешид. Хӯрокатон ҷудо ҳам маъқул. Раҳмати калон, Аллаҳдин жду. Огоҳ мерем, курту қимат будааст. Чӣ хел диета каред? Нагӯед, вай диете гам назанед. То ҳоли шавҳарам вай мекунам, мазоқ мекунам. Инстаграматон бошад, инстаграм нависӣ, суҳбат мекунем. Ман рецептошо мепартам. Дастгирии якдигар бошед ҳамеша. Азизахон, раҳмати калон, беҳад сухани нағз. Бо дастгирии якдигар мо ба пеш. Мо як пироги вулкан кардем, хеле хуб шуд. Раҳмат барои шумо. Раҳмат шумо бам, ки канали мо тайёр мекунед. Ситорамоҳ, ваалайкум салом. Девушка афғон жду. Апа, чӣ ба смс намехонед? Хонда рафтиям ку. Асара чӣ хел кардед, ки апа хароб шудед? Мо бам тавсия диҳед. Ако якта канали хароб шавем, гӯшои пухтупаза пафта, пухтупаза кам хӯред, хароб мешид. Пухту хай ку камтар хай лозим буд, хароб шудӣ, хароб шудиму, лекин ҳолиам хай шудан дар кору намедонам, хай мештагисте. Дастгирӣ кунед, Шаҳзодахон Насриддин жду. Салом, шаурмаи хонагӣ тайёр кунед. Майлаш, имрӯз фақат шаурма, КФС ва қурутоб вай шуд, бо ҳавло шуд. Иншоалло, тайёр кунед. Барои диета шиштан сила дар рост гапатон, барои диета шиштан қурутоб тоза орд надорад. Қурутои тоза орд надорад. Тан ситора мо ҳамун ба манам мехоҳам, ки мехоҳи қурут харам. Ҳамин ба ҳамо ҳай бозоро мо ҳай ҳамҷо рафтан дар кору, иншоалло, фурсат шивад, мерем. Зумрад Гафурова, Шаҳноза, салому алайкум. Ман аз Регаряк подписчики шумо ҳастам. Фарзандакҳои зебо, умри дароз, имоми комил мехоҳам. Раҳмати калон, Зумрадҷон, барои дуоҳои хуб, суханҳои хуб. Добрый. Салом, хоҳари гулам, дастон дард набинад. Раҳмат. Апаҷон, чӣ хел хароб шудед? Тухмам хароб мекунад. Тухми обпаз хароб мекунад. Тухми обпаз хӯрдам ҳар саҳар дута. Зумрад Ғафурова, мо хай пекарня ба кор мекунем. Хай ку пекарня медонед, ку мо ассортимент анда, мо универсальный пекарня кор мекунем, ҳама чи ҳаст. Аллакай, рости гап, табатам намекашад, ҳар рӯз ҳамона мепазӣ. Ё хай намедонам, ҳамоқа кор мекунаму. Ситорамо, сали арзон кунед, қурут беорд нашуд ку, қурут савдо шудааст. Ассалому алайкум, созен Шаҳнозами солёный салати капуста уксус меандозанд? Ман рости андохтагим не, барои он ки вай пешхӯро буд. Уксус, уксусу бисёраш чӣ хел гӯям, ман хай беуксус тайёр кунам, ман ба ҳаминаш маъқул буд. Хай ҳамин ки тайёр кардагӣ, ҳамин ман ба маъқул шуд. Ман бо ҳамин хай усул тавсия додам. Хай, хоҳед, ҳамроҳ кунед. Ман ба хай вай уксусдор иқа маъқул набуд. Карам вай карама уксусаш бисёр камтар бисёр шавад, ҳамон уксусам мулоим мешавад, фалла мешавад. Ман хостам ҳамин хрустящий нағз биёд, ман ҳамин уксус ҳамроҳ накардам. Мана, хоҳед, ҳамроҳ кунед. Ман ко хай тонисти худама кардам, бо ваи худам. Чӯба мана нахондед? Хонда омсиям, Мадинахон. Диета чӣ хӯрдед, мегуфтед, хоҳарҷон? Диета ба чизе хӯрдам, диета, диети ҷо сахт кардам. Диете гам назанед, диета карда тамом ҳечи шудагим не, хай нағз буду, хай дига шавҳарам иҷоза надодам. СМСи мана нахондед, Шаҳнозхон? Канали ман реклама кунед. Майлаш, реклама кунед. Аз бозор мехарам, арзон намекунанд. Ҳозир гӯш кардам, хандида хандида шошмиш кардам. Барои хароб шудан бисёр ҳаракат кунед, об бисёр нӯшед, чизҳои жареный кам хӯред дар кор. Ана гапашон рост. Ҳар рӯз 2 литр, 2 литр об гитим барам ҷо кор, ба чорта баклажка чиба 2 литр оби тозаи филтр гитим бурдам. Вай рӯза гузашт. Киҷонда шумо ситора-моҳ ку дастгирӣ кунед, бародарон. Алҳамдулиллоҳ, алҳамдулиллоҳ, Тоҷикистон. Ассалому алайкум. Имконият мебуд, мурғро дар тафтон пухта нишон медодед, точно биёд. Мурға пухтагӣ тафтон ба видеош ҳаст, канал ба даромада бинед. Беҳад мурғи зӯр пухтагӣ будем. Мана, даромада бинед, иншоалло, бо тайёр мекунем. Ана, аллакай шавҳарам гуфтанд, ки як соат шудааст эфир ба гуфта шудам. Беҳтарин суханҳо. Шумо чанд кило вазн доред? Манми? Ман бисёр. Саломат бошед, хоҳари азиз. Дастшо ки нонишона давид буравидако. Раҳмат, шод шод. Ино мазоқ каросиян, диета гӯем, дидидми? Ино шунида, аввал худам мана мазоқ каросиян, ишора ки бо диетаи гапаш ҳамин ҷандам шуд. Мегуфта, ман диета гӯям, на механданд. Е, раҳмат, Ситорахон, барои дастгирӣ. Салом, Шаҳнозахон, бемалол бошад. Чӣ хел диета, диетаи вайба навистам, Инстаграм навистам, Инстаграм бомда мазоқ мекунам. Диета. Ситора, шумо ҳоли ҷавоне, напа Панҷакент достон. Баъди 2 моҳ тӯй мерем. Чӣ хел нағз тӯй. Абдулло Ҳасанов, 755 шуд, мешавад ин хеле. Аҳсан, офарин, ман ба маъқул, раҳмат. Салом, холаҷон, ман фақат ош мекунам, ёки оваш бисёр мебиёд, ёки кам. Якбор мегуфтед, дар 1 кило биринҷ чака об мерезед. Рости гап, 1 кило биринҷ, ин биринҷи агар ҳамин Россия ки кунед, ин биринҷи инҷаи манам рости нағз намефаҳмам. Як хелаш мегирем оббадор, як хелаш оба кам мегирад. Вақте ҳамон гурунҷо, ҳамин биринҷа мебинед, ки сахттар, иқа об ҳамроҳ кунед, шавла мешавад, иқа кам ҳамроҳ кунед, чӣ хел гум вай мешавад, сахт мебиёд. Барои ҳамин ман агар як хел гирам, нағз бурод, ҳамон 5 кило, 4 кило гирифта монда, агар аллакай рахи ҳамон гурунҷба, биринҷба рафта ошкора равам, аллакай адо шавад, дига гирам, бо то як вайба обашо фаҳмидана, бо хел вай мешам, душворӣ мекашам. Шаҳнозхон, шумо аз синни чандсолагӣ пухтупаза сар кардед? Ман рости ҳамин хурдӣ, ман дар вақти мактабхон, ҳафтумхон будам, ки мактабанда ама озмунанда пухтупаз кардагӣ будам. Баъди ҳамин аллакай ҳама медонист, мо ҳамроҳи модарам Тоҷикистонанда тӯи маъракаҳо ба вай мекардем, пухтупаз мекардем. Ва бо чӣ хел гӯям, мактабоби хот-дог, шаурма, даруни хот-дог хел шаурма бояд тайёр мекардем, сосискадор, кремдор, ҳамхел кор мекардем аз аввал. Салом, абуҷонон, ҳама азиз фаристорам мо. Косимов, раҳмат. Исмоилҷон, жду вас гости. Салом, Шаҳнозхон, дастон дарда набинед, раҳмат. Дастгирии якдигар бошед ҳамеша, дӯстони азиз. Раҳмати калон, азиза, рост мегӯед. Раҳмат барои модару падаратон. Раҳмати калон, ки дар ҳаққи падару модарам ман суханҳои хуб мешавад, беҳад хурсанд мешавам. Мардуми тоҷикон, дастгирӣ кунед. Алҳамдулиллоҳ, ҳама каса раҳмат. Салому алейкум, холаҷон, мо аз Чоркӯҳ. Илтимос, холаҷон, тарзи тайёр кардани аҷабсана ёд медиҳед. Бо ҳама вақт дастгирӣ мекунем. Майлаш, иншоалло. Аллакай дубор шуд, вайам гуфтагӣ буданд, иншоалло, тайёр мекунем. Салому алейкум, холаҷон, мо аз хондам. Чанд смс пафтиянд. Айби худамон, худамон наметавонем, айби мо. Ман ҳам мекунам. Баъзеҳояш нағз мешавад. Қолабҳо набошад ёки ченак аниқ набошад, безеб тайёр мешавад. Сабран, гапатон ҳамин 100% ҳақ. Агар ҳамин пухтупаза бо ченак ёки ҳамин миқдорша аниқ карда ҳамин пухтупаз кунед, ягон вақт пухтупази шумо хато набурад. Ани мо бо ченак не, бисёр занҳо мо ки ҳамино қошуқбайн чен карда ва хай видео кунед. Ако ҳар як вай қошуқбайн карда видео кардан бам иқа вақт дар кор. Барои ҳамин мана махсус мағоза бо кружкаҳои мана ман истифода мебарам. Ченак буромдагӣ, нархашам 50 сом, 24 сом, майдачаҳош 24 рубл, 25. Мана, якта гиред, пухтупаз ба дар намемонед. Агар ҳамин ченакатон аниқ бошад, шумо ягон қати бехавотир, бе ҳамин тарс мепазед чиза. Шумо апаи нозанин моен, манам ҳамаи сину шумо, лекин аз рӯи одоб, ҳунари шумои зиёд ман шуморо апа мегӯям. Раҳмати калон, майлаш, барои ҳурмат, раҳмат. Беҳад хурсанд барои дастгирӣ. Салом, апаи, шумо созен, раҳмат. Шаҳнозахон, чанд вақт шуд, ки шумо эфир надоред, пазмони шумо шудем. Садияҷон, раҳмати калон. Камтар серкор шудам, беҳад пекарни ба корумо бисёр шуд. Рости гап, ман зоти ҳозир 3-и шаб, 4-и саҳар корба мебурудем. Корба мерем то соати 10-12-и рӯза. Мо аллакай соати 9 ба витринаҳо пур карданда кар. Мо аку ҳамин витринаҳо пур шуда нашта, барои ҳамин камтар аввало душворӣ кашидам. Шабба пеш 8 субҳ то 6 бегоҳ буд, барои ҳамин камтар вай шуд, одам кам буд. Коррома бисёр шуд, заказ бисёр шуд. Бо хел ва инҳо урӯзҳо ваҳошон ба рӯзҳои ҳамин годовщинаҳошон ба ва пирогҳо заказ мекунанд, пирогҳои бо мурғин заказ мекунанд. Бо баъди соли нав заказ мегирифтагӣ шудем. Беғарзи кор бо заказ любые вай ҳамин ваҳои чӣ хел гӯ, ҳама намуди ҳамин пирогу торту ҳамин хелкҳо бо заказ мегирифтагӣ шудем. Торташ ҳозир краскамо нею, пирогу вай красем ҳама камтар вақтаму бисёр ҳамин ҷои корба банд шудем. Ҳавлои сафеда интизор, майлаш ҳавлом. Ман зан ҳастам, хеле ҳамаи видеоҳои шумо бомаъқул. Салом, Шаҳнозхон, манам ҳамноми шумо ҳастам. Мегуфтед, ки шумо чӣ хел хароб шуда, бо харобшавия гуфтам. Харобшавӣ буд, Инстаграм нависед, гап мезадем. Вазе вай хонанга шунавам, бо хандида мебиям, бо мазоқ кира мебиём, ки ҳамин ҷибам харобшавита гуфте мегуфта. Дастгирӣ кунед, дӯстон. Салом. Пончик зӯр гап не, пончик, пончик маззашам нағз шуд. Як кас гуфтанд, ки дарунаш хом намонд. Не, вай хом намемонад, вай аллакай варам кардаги, вай худаш ки хом намемонад. Кӣ ба меҳмон шавем? Тортпаз ҳеч нест-ку каналатонба. Тортпаз ҳечӣ нест-ку каналатонба. Апаҷон, бо шумо суҳбат кардан мумкинми? Майлаш, Инстаграматон боша, нависед. Салом, ман ҳам ба ҳамаи роликҳо маъқул. Салом. Шантипака чӣ хел зибат кунам? Чӣ хел чизе кап нафаҳмидам. Ду духтари жду. Ассалому алайкум, апаи Шаҳноза. Апаи Шаҳнозахон, чанд килоенд? Мами ман ба вай бинависед, Инстаграм бинависед, ман кило ва результатҳо ва суратҳои до, послеҳои мепартом, мебинед. Ман аз пухтупазҳои шумо истифода мекунам, хеле болаззат меояд. Салом бошед, апаҷон. Ман аз шумо хеле чизҳо омӯхтам. Раҳмати калон, ки аз канали мо чиз меомӯзед. Хайр, моро дастгирӣ кунед. Аллакай рости 56 минут шуд. Ман аз камтар тезтар хонем. Бо кор ба рафтан дар кор, соати мо 11-и шаб, мо ҳозир бо соати 2 ба кор ба мерем. 2-и шаб кор ба рафтанамон дар кор, пагаба камтар заказомоҳай барои пирог, камтар ба вақттар рафтан дар кор. Шумо чанд вазн доред ҳоло? Вазн бисёр, ҳоли вазна як 10 кило дига пафтандака. Питса созед, напа, майлаш. Алейкум. Ман ҳама хароб шавӣ ба ҳаракат ба ман фарбешавӣ ба мегӯям, ку намешавад. Ҳамтиме мо наоборот, мо ҳамхел кор мекунему. Мана нахондед, ҳамин секрети харобшавӣ мо ҳам кушоем, мо ҳам хароб шавем. О, як охир канал кушоедон, як занҳо, мана як фақат пухтупаз, пухтупаз, фақат хӯрда фарбе фарбе нашавем, як каналҳои харобшавӣ кушода, як тавсия титон охир занҳо ба. Зиндагӣ айрӯи гулайчӣ? Зиндагӣ айрӯи гулайчӣ? Ман бигуфтед-ми? Ҳа, зиндагӣ аболи ҳамин бурафта созед. Фатири варақин пухтам, хеле бомазза шуд. Раҳмати калон, 120 нафар шудем. Вассалом. Гулбибӣ диета, ҳа, диета, ҳама диета. Имбир нӯшед, хароб мешавед дар як моҳ 7 кило. Имбир, имбир ҳечи фоидааш не. Имбир мясорубкаам гузаронда, асалҳои қатикариам хӯрдем ва имбир, имбир хароб шуду мо хароб нашудем. Апаҷон, мехоҳам ман ростӣ чӣ хел кардам, ман дума диети ҳамин калория, агар калория донтон, калория бишитам, 1200 калория як рӯз ба ҳисоб мекунӣ ва гапу кораш бисёр. Хай, якта урвас ёд дод, ҳамон коргаромо, ҳамона ба яшки кардам. Рости гап, 2 моҳ, октябр, ҳамин 26-уми октябр то 29-уми декабр 15 килои ровно хароб шудам. Апаҷон, канали шумо. Апаҷон, мехоҳам рақамҳои имои шуморо дошта бошам. Вақте ки ба Тоҷикистон рафтам, мехоҳам, медонед ку, дар он ҷо связь, чизҳои нафаҳмида аз шумо пурсам. Майлаш, Инстаграм банависед, Инстаграманда суҳбат мекунем. Апаҷон, канали шумо ҳам ман ба маъқул. Раҳмат, пухтупазҳои шумо секрет надоранд. Ман ҳамаи чизҳои нигоҳ карда мепазам, ҳамааш хушрӯ мебиёяд. Чен када кунам? Рост гапатон. Гапомам харобшавӣ шунида гум кардам. Рост гапатон, ченаке кунӣ, ҳамааш хушрӯ омода мегирад. Ягон торт барои бачаҳои ёш кунед, майлаш, тортам тайёр мекунем. Тортҳои ман тайёр кард, ки росташ ҳамаш аллакай шашум кас, ҳафтум кас Инстаграм ба омадам. Лайк монед, чӣ мешавад, иқа зора дорӣ? Надонам, Сумая, жду, жду. Ҳама мард. Турсунов, жду вас, косе бедхона. Шабнам али, жду Зайнаб косе. Апаҷон, имо доред, мумкин бошад, номертон нависед. Инстаграм бинависед, инстаграма суҳбат. Шаҳнозхон, чӣ ба ман нахондед? Илтимос, сира кушоед, мо ба сири чизе кушам, апаҷон, кошапир шавед бо ҳам. Раҳмати калон, мардако бешумо зиқ шуда эфир партои, пешашон равед. Мардакатону бешумо зиқ шудан эфир парта ва ё вай не, ва ё суҳбат кардосиям бачаҳо, ки се бор навиштам, нахондед, хонда рафтиям, худатон дарда набинад хоҳар. Аллакай сарам ба омадан, ки эфират ба 1 соат шуд, мекушем гуфта. Духтар бошид, мерам меҳмонӣ. Битон гурунҷба магазиноба. Дастгирӣ кунед ҳама каса. Чӣ хел олӣ, зебо, салом. Хайр, ҳамада саломат бош. Чӣ хел дастгирӣ кунем? Мо ба Инстаграм нест. Махфӣ набошад, мегуфтед, ҳамватан, ҳамшаҳрӣ. Майлаш, ман ими видеои вай ба номери шавҳарама мемонам, нависед, ино метиҳанд имома. Шаҳнозхон, шаурма тайёр кунед. Майлаш, салом бошед. Салом, салом. Тезтар хони, фарзанд доред? Мана гуфта бошед, мананда дута, худоба шукр, дута фарзандам, ай писар. Ягон намуд пухтани питса нишон медодед? Майлаш, тайёр мекунем. Питер, Москва, шаҳри жду. Апаҷон, ман шуморо бисёр дӯст доштам, мехоҳам бо шумо мисли хоҳар бошам. Майлаш, майлаш, суҳбат мекунем. Инстаграм бошад, нависед, набошад, ин видео ба мемонам номера. Шаҳнозхон, жду в гости. Майлаш, салом алейкум, апаи, шумо айкони бодомед, ман Исфара. Саломат бошед. Салом, ман дер кардам. Дер кардед, Атохон, аллакай 1 соат изофа гап. Ман моҳи август Тоҷикистон мерам. Апаҷон, мехоҳам, апаҷон, бо шумо вохӯрам. Майлаш, вомехӯрем, иншоалло. Як хароб шавӣ, бигӯ, ҳамаш ҳама гӯшт дорад. Видео ва ин эфири навба ман нишон медиҳам, мегӯям. Рости, ман аввалҳо ченаки қолабо надонистам, акнун оҳиста харида истодам. Дар ғарибӣ ҳамеша нағз шуд, торт карда падиёмаш зӯр шуд бо ченаку қолаб. Раҳмати калон, мана бо мефаҳмидагиҳо, хай, мефаҳмам. Ман дер мондам, зиқ шудам. Рост, аллакай анча шуд, бо видеоҳои нав, эфири навба суҳбат мекунем. Хайр, апаи Шаҳноза, дар амони Худо бошед. Хоби хуш, боида шудем, дер мондем. Хайр, хоби нағз, хоби нағз, бениҳоят ҳаматон, бенитон ҳамотон. Ҳаматон ба хайр, хобҳои хуш. Мана боз суҳбат мекунем дар эфирҳои оянда, бо иншоалло вақт шавад, фурсат шавад, тез тез эфир мекунем. Тарзи шаурма. Салом, куҷо Тоҷикистон? Мана ҳамаи хондам. Мана Шаҳнозхон, шумо чени Мадинахонми? Ҷени Мадинахонми, Носир? Ҳа, ман, агар донед, Мадинахони бизнесчи ҷиянашон. Капусти сладкий кардам, нағз омад. Салом, Шаҳнозхон. Э халқ, занака вақташон нагиред, бояд ҳама дам гирад, пагоҳ кор мерем. Пага кор мерем, рост, кор. Ман агар смс адо шуд, то охира омадам, ки хай, ягон кас аз ман хафа нашаванд, ки смси мана нахондед. Тамом шуд. Хоби хуш, апаҷон, бо эфир кунед ҳозир. Хоҳар, майлаш. Ҳа, ман шинохтам, ман ҳамсоятон. Ҳамсояҳомо беҳад хурсанд. Видеоҳои оянда, эфирҳои оянда суҳбат мекунем. Бо мо Новосибирск ба зиндагӣ мекунем. Дер кардед. Майлаш, хобҳои хуш, ҳама дар паноҳи Худо. Дар видеоҳои оянда, бо эфири оянда суҳбат мекунем. Бо мана инстаграм ба нависитон, менавистагиҳо. Хобҳои хуш, хайр.